یعنی вызов پرفتن ответ як ва ёрам гирифтам формулаи Степара истифода бурда икона 6 кас яъне 6 ба 1 шон савет метам ҳамаша қабул ка шахир бояд қади баром батл кана тамом қати навик ба чакои хезе вообще батл намешава. ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ хела бид и хели видео намекардем ва хитон дидесем ки мо дар ҷоем хушхабар мо баргаштем ва аки мо ҳаракат мекунем ки ҳар рӯз дар баъди шумо бизанем чунки ин вазифаи моае. Аки бачаҳако заказ кардан ва мо ҳозир аз сабабе ки чанд қахо будем дар ютуби тоҷик реперо бениҳоят корои хичона кардесам ба мисли пешина яъне вызов парафтан ответ як яъне ин кора ки сар кард моҳи октябри ӯ сол ин кора Степа сар кард ва ҳамада вызов дод гуфт ки кадои мада маъқулай ҳамора қабул мекунам ки ба ҳама вызов шудам ва ӯ қабул накард. баъд баронда вызов дод барон отказ кард баъд ленд вызовш дод баъд хай ленда қабул кард бо ленд отказ кард вобшим батл нашид ва Степара гирифтан аскарӣ бурдан ва ҳамин хе хомӯшӣ шид чандин вақто ва боз камбек кард как обычно бо формулаи Степа иконаш Навик МС. Навик МС ҳамада вызов дод лек ҳама хид накардан ки Навик чӣ мехоҳад ва аиса бачаҳако қабул кардан асар кардан иша парчуган гуфт уша гуфт намешай хай бо ақорат кардан хай гап чап шид ки ҷонон дар иҷа пайдо шид баъд ҳама хид кардан ки бачаи чиз барои ҷонон будагиай ва ин чиз ҳами хелай ва ина батлшон мешава мумкин ки нашава не ки мешава мумкин ки 2021 шава ё ки 2022 шава ин Навик МС ай Навик МС сюрпризае дар репи тоҷик ва чӣ коре фораш мекунам ва ҳеч ка ҳеч гуфта наметавонад агар ягон чи гуфта метавонист вақте ки реп буромада буд бо обрат наомад бояд ягон чи мегуфтанд ки ҳеч ка ҳеч гуфта натавонист бароям репи тоҷика любой коре фораш мекунам бароям ҳечи гуфташ наметавонен ва ин қатъи ҷонон батл буромад хиёл мекунам Навик МС а як тараф навигарӣ кардесай ва ӯ мехоҳад всегда кореро кунад ки дар репи тоҷик ҳеч ка накарда яъне қайд дихта батл буромад ва ҷонон ҳозир мумкин ки хеле ханда бошад не ки ҷонон қасдгире брат Навик мумкин арӯсҳои синфи ягитам пайдо кунад ягон гапат бига эҳтиёт кун брат ки ҷонон мумкин ки подставной боша мумкин ки маслиҳатӣ боша не ки ҷонон корша мекунад даёд бигӣ барои ки ман ҳами садои муҳорибада вақте ки ҷонон ноза чӣ монда будам наставник ва финал да буромадан во дугона буданд не ки дар финал ман дида будам ки чӣ хеле максимально тайёрӣ дагӣ буромадагӣ барои ма ҷонона барои ам корш ҳурмат мекунам ки шоу гуфтавоне ки аддушӣ тайёрӣ мебинад Навик эҳтиёт кун ки бо як қобша сирое ки вообще ҳеч ка намедонист пайдо накунад. Ин просто совети ман барои Навик буд ва Навик туда барори кор тонисти бо обрат на шумихара байни худ тов дода чунки ай рест буромадӣ ҳама тренинго дошт бо камтар агалде савет хезе 2020 баромад дошт бо ин кора кардӣ бо фони хезе 2020 нест кардӣ лек хезе 2020 дуриам нагзашта вақти бисёр нагзашта ва ёрам гирифтам формулаи Степара истифода бурда икона 6 кас яъне 6 ба 1 шон савет метам ҳамаша қабул ка ту шанс дорӣ икона 6 ба 1 тачи кунӣ ва ҳамун статусеро ки элон туда мондагия брат ҳамура бигирӣ нест кунӣ яъне худ медонӣ чи статусай ва бовар кун брат мо намегем аз эҳтиромтай лек вай статусай брат бихоҳӣ нахоҳӣ вай статусай ва ҳамун чиза ту фикр кун ки ҳамин чиз чиай ва ина шанс да метавонӣ просто авизшуна партои ман паҳливон тра қабул намекунанд но уже як шакта мекунӣ як кори дига баъд хезе 2020 дар видеошон мегӯянд ки бисёри кумироед ки шумо хиёл мекунед ва ҳузуран ба таи шлампанзии Карлеон намебироянд ва ба ин гапшон ман хиёл кардам ва ё открито фаҳмондам ки бефоида вызовшон натем неми гап ҳамун буд ки мо худмон интихоб мекунем мо худмон менависем лек дар комментария ҳам мондан гуфтам бигӯем ки ки қади ки мезеба баъд кадоме ки овозаш бисёр шид кадоме ки бисёр ҳамун вероятност шид баъд ҳамуда вызов мепартоянд ва бисёриҳо Навика ва ё гуфта буданд ки мо Навика ди батл намекунем не ки Навика қуш кардан
лек хиёл мекунем хати навик ба чакҳои хезе вообще батл намешава. Барои ки хто медонем ки агар ба чакҳои хезе хати навик ягон батл кунад минимум 2 сол вақт дар кора чтобы вай батл ташкил шава. Ва барои аму форатон ки батл дуру дроз накаша лучи чизеро ки шахер намёг мета ва чизеро ки шахер мехоҳа фикрои шахера гӯш кунен батл тезтар мешава. Шахер ки хост значит вай батл мешава. Шахер ки нахост значит вай батл намешава. Ана ки мо як вариант дорем барои батл шидан иҷа бачаҳо қад маслиҳат кардем ва фикр дорем ки шумо да подсказ кардем бачаҳо ки чтобы да комментария хезе 20 бинависен ки қади ки бояд бироя. Яким сар мекунем ай Simpo. Simpo бояд қади ки батл куна. Simpo бояд қади Стёпа батл куна. Инам хадар гап тамом. Барои ки единственное поражение ки Simpo да карьераш да камтарак нитоштаге батл қади Стёпа бдагай. Батли Мариош қати вай цензура буд, вай система буд, просто Simpo против система бромад, барои он буд. Ва так по очкам, по любой чи Мариора бридаги буд. Из-за этого батлери сол 2017 да бой додани Марио, бой додани Simpo и Марио набуд. И система цензура буд ки яким батл буд ва мо бояд ора роя мекардем ва барои ҳами Simpo бой да буд. Лек Simpo и поражение ҳисоб намекунам ва хиёл мекунам мақсади вай қади Стёпа батлае. Ва сабабе ки Стёпа нест, агар ки бихоҳан конкретно бихоҳан метавонан Стёпа қади бироранаш батл, лек ба фикрам ӯ хеле ки хоҳиш дар кора, ӯ хеле хоҳиш неста, значит Simpo батл намекуна. Ира полни хат мезанем, яъне Simpo уже 5 кас шидан хезе 20 батл мекардаги. Дуюм кандидат и Lonely. Lonely қади ки бояд батл куна? Lonely қади Сиван бояд батл куна. Тамом. Ва да иҷа ма чӣ гуфтанем? Lonely ва Сиван беҳтарин батл мешава бо як қопча секретои дуруни шкафа мебуроран, скелетора мебуроран, нишон медиҳан ки чӣ хеле будан, лек бояд шумихе бетаб мешава бо секретои ки дар кор набудан раскривачон кардан, дикаса раскривачон мекунанд ва ба фикрам Сиван ҳам хоҳиши реванш кардан дора, барои ки хай бачаи мардак мехоҳа батл куна, лек ман совет метавонам Сивана ки не брат накил лучи, барои ки ҳозир ҳами трекҳое ки ту хондестай, ту реальный музикант шидаги, ту тонистестай, ту реальный трек кардестай, треке ки реальный приятнее гӯш карданаш. Зачем тебе батл? Совети мара гӯш куни, илтимос батл нака, Lonely хат занем ай список, барои ки Lonely хела корои зур кардесай, трекҳои ништияк буресай, беои хеле батл кунем. Ту трека вай трека кадме зур карден, ҳамон брид. Нем қадар. Хиёл мекунем озираш да Сиван бридесай, барои ки уже 2 ё 3 трек буровард, почти якташ хит шид, дигарошам уже хит шидестанд, буромадестанд. Ва Lonely да ҳамин вақт 2 трек кардам хеле кард, якташонам душанбе бениҳоят треки зур. В общем уже баробар рафтестен ва нигоҳтон мекунем ки ку чӣ гап мешава. Шнапс бояд қати ки батл куна. Бисёрон айсаган ки реванш қати Навик кун. Бой додани Шнапс дар Навик и бой додани Шнапс дар Навик нест. Яъне Шнапс маҷбур буд дар ӯ вақт батл куна. Любой кас бояд ира фаҳма ки агар Шнапс максимальни тайёрӣ бина, МБ-ра да ёд биёрен чӣ хеле чапа карда буд, хитон представит кунед чӣ кор мекуна Шнапс. Ма таланти Шнапса медонам, агар ки Шнапс максимально бихоҳа ку, ӯ Шнапсай. Бовар кунен, Шнапс зурай. Лек ҳозир уже Шнапс қати Навик хоҳиши батл надора. Гуфтам ку ягон бачакои хезе қати Навик хоҳиши батл надора, барои ки уже отношенияшон созанд. Гуфти Шахер бояд қати ҳамон одаме батл кунӣ ки ӯа шум бинӣ ва бихоҳӣ дар руш гуфтана. Вақте ки ӯра дӯсти қатиш монанди бурди ма бурди тай мешава. И фикри ма буд, яъне Шнапс қати ки бояд батл куна, Шнапсам бояд батл накуна, барои ки Шнапс қати ки батл мекуна? Шнапс кира шум мебина? Магарам қати ма батл куна, барои ки трекша ма гӯш карда будам, единствен одамеро шум мебина, маем. Не ки ма батл намекунам, бриди брат. Дальше мерем ай Шахер. Шахер бояд қати ки батл куна? Шахер бояд қати барон батл куна, тамом.
دیگه هیچ کنه کندتی که شخیر ماکسیمال نمیخواد در روش وسکازواتsa کنه خیلی آدم نیست این یدینسینی بارونه اگر که بخواین بنویسین شخیر بارون این هم قدر گپه یدینسینی آدمایی که نافهمایی و بینشون دارن و میتونن ایش شگون چی بگه و باتل میشه و بارون شخیره ما روی چی نفسی ما پروسه استاتیستیکا نگاه دارم که همون فرمولای شخیر خودش که باید آدم شوم بینی یا که داو گپ داشته باشه پریتنزیا داشته باشه و ویدیو обращенияш نفس گوش کردگیم реакциёи барона гӯш кардагим ва дагим ки чихе барон айша хел отписаться кардага ози отписаться кардани хеле рол боз мекуна фаҳмидем бачако бадро мебинем академия отписаться кардага бидонем ки ва значит гап чапшон гирифтага агар ами баъди ами гап чап айма отписаться кунам бидонем ки мо уже конфликт пайдо кардем шахир бояд хади барон батл куна карлион бояд хади батл куна ана иҷашда ма мегӯм карлионда ҳозирашда калибр нест автомате ки карлионай хеле тироли нест дар эпитоҷик немхаша бидонӣ калибре ки карлион мепарона у хеле мишен нест у чап шкоф мегӯям қаи шкоф мешава у чизе ки дар пеш меброя барои ҳамун карлион просто доказад рӯз то рӯз доказад кардесае ки конкретни батлера ма охир нигоҳ мекунам кору борша зури бадай бениҳоят зурай ҳо бачакҳои гапдон бисёран ҳарчи меган но карлион ҳам гапдоне ки бигем хеле ҳамаи чия медона майли хайна нест мегем но шумо борам батлоямро тамошо кардагин баъд калибри ҳамун карлионда мухлиси батл оли барои батлои карлиона тайёр нест тайёр бишем бачако полностью хит кунен ҳамаи қатъи батли раликша тамошо кунен хушруак 100% хит кунем чӣ мега дига батлоша тамошо кунен хушруак тайёрӣ бинен ва вақте гуфтен мо 100% хит кардем ки карлион барои чӣ разгром кардагие ку ана вақт мумкин карлионда битонен саперник гуфта ҳозираша ман намедонам карлионда ки метавона саперник боша што батл куна қатиш ва ба фикр ман мехоҳудам буд Лили Вест опытыш да батл бениҳоят калон барои ки чунки вай мушоира да иштирок карда фристайлда вай ҳаматарафа дора ва ҳозир последни трекҳои ҳозираш нишон дод ки ғайри опыт ғайри техника ва бо плюс уже сухан пайдо кардага мантиқи гапош маънош қофиябандиш ҳамаш сатҳи баланда ва хиёл мекунем хезе 2020 дар таъсири калон расондага единственный лашкари хезее ки любой кас қатъяки бояд батлаш монанд и лонлие инаин буд чи ма лилвеста қатъи любой кас батл монен ва нигаҳ кунен қувваи хезе 2020 чиай ва хиёл мекунам мара бачаҳако версияи бачаҳакоро бугумтон гуфтан ки шинапс масеразияра батл монанд яъне масераз ягон бор батл накардаги ва шинапсам айкучай урам айкучай батлшон зур мегзара лек ман қашафта метавонам ки масеразия текстоша фуромӯш мекуна ва батл мумкин ха интерес нагзара барои ки масеразия текстоша 100% азёд куна бояд ро ягон гонорари бешини битем ки ҳамаи корша партоя шаврӯз текст азёд куна лек мутаассифона гонорари бешини нест чунки ки хичам гуфт карлион хичам гуфтаги дауҷа ки илтимос нафса чени баъди пандемия бикунем ки типа одамо сум надоранд ва ин ҳамин чиз маъноиро дорад ки масеразия розӣ намешава ва бисёри реперҳои дигар розӣ намешаванд бе гонорари карон чунки хайна худод представед ки як батлер меояд дар каналите батл мекуна гонорари кам мегира чӣ гап мешава ман хиёл мекунам дигарро розӣ намешаванд ва хиёл мекунам ҳамин вызов просто ответ да вызови кияй нави ки хай стёпа ки ухи хеле кор кардан моро метонем хай кадмет маъқул шудем ба қабултон мекунем не ки агар ки дастойни бошем одамое ки шумо кумиршо медонем шумо беҳтариншо медонем во тай шлампансии мода намеарзанд яъне намёк в прямом смысле ки ку ягон батлери ки мода дастойниай ва ина ма ҳозир гуфтамтон ки дастойни да кияй ва единственный калибре ки надора ҳозираш да противник и карлионай саломат бошен хитона нигоҳ кунен кадои мехоҳад бисум кор куна ба рақамҳои 901 10 00 11 муроҷиат кунен бисумаро мефаҳмонатон чӣ хел мегирен